шашумин рӯзи даври ниҳоии озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст дар китобхонаи миллии Тоҷикистон дар сатҳи баланди ташкилӣ ҷараён гирифт ва иштирокчиён барои ба даст овардани ҷойҳои ифтихорӣ рақобат намуданд. Ба андешаи холдонҳои соҳа ин озмун дар баланд бардоштани завқи китобхониву тақвияти нерӯи зеҳнӣ миёни аҳолии кишвар аз ҷумла тарбиятгирандагон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои олии касбӣ ва дигар табақаҳои аҳолии кишвар иқдоми муҳиму саривақтӣ мебошад. толи чанд соле ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст баргузор мегардад, шумораи дӯстдорони каломи баде меафзояду доираи онҳо васеъ мегардад. лаёқати волои китобхонию суханронии иштирокдорон ба хусус насли наврас бори дигар собит мекунад ки тоҷикон аз азал дилбохтаи каломи бадеиянд. боиси ифтихору сарбаландист ки дар ҷумҳуриямон озмунҳои зиёде баргузор мегардад ва яке аз ин озмунҳо озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст буда бо иқдоми бевоситаи пешвои муаззами миллат баргузор мегардад. мо ҷавонону наврасони даврони соҳиби истиқлол шукронаи тинҷию оромии кишварамонро дорем ва шукрона аз он дорем ки дар чунин кишвари биҳиштосо зиндагӣ мекунем. иштирок дар чунин озмунҳо ва рӯй ба китоб овардан барои ояндаи давлату миллат басо манфиатбахш хоҳад буд, чунки бузургони мо аз даврони қадим рӯй ба китоб оварданд ва бо асарҳои панду ахлоқияшон дунёро тасхир карданд. соли сеюм аст ки ман дар ин озмун аз рӯи номинатсияи адабиёти муосири тоҷик иштирок меварзам. ҳама бо умед меоянд ба ин озмун, аммо беҳтаринҳо ғолиб меоянд ва ман ҳам умед дорам ки дар ин озмун бо сари баланд бармегардам. сафои қалбу имону савоб аст, калиди донишу ҳамфатҳи боб аст, ба конову ба доноён хитоб аст, ҷаҳони маърифатро офтоб аст, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. иштирокчии соли чоруми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст мебошам. аз рӯи номинатсияи сеюм خواندن و از یاد کردن آثار ادیبان معاصر تاجیک. مقصد از برگزارکنی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است. این پیش از همه بلند برداشتن ذوق کتابخوانی، دریافت چهره‌های سخنور و سخندان، تقویت بخشیدن نیروی ذهنی و باز داشتن از هر گونه ظهورات نامطلوب باشد و برای همین مینداری سمیخش را به پیشوای معظم ملت میرسونم که برای ما چون این آزمون ها راه اندازی نمودند تا ما سویه دانش خود را بسنجیم. هر سالی که من اشتراک در این آزمون اشتراک کردم، این کتاب برای من یک مهمیت خیلی، برای من یک دنیای خیلی بله دنیای روشن رو برای من باز نمود تا من روی درست زندگی رو برای خود انتخاب نمایم. Туда, где летучий билет гора, туда, где снежный мосты края, туда, где гуляем. баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аз баёнгари он аст ки имрӯз дар ҷомеаи Тоҷикистон доираи васеи мардум ба мутоилияи китоб таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, новобаста ба сину сол барои хондану азбар намудани мероси адабиву илмӣ ва бо ин роҳ мусоидат дар ташаккули маънавиёт, тафаккури бадеӣ ва завқи зебоишиносии хеш саҳм мегузоранд. гуфтанд ба маврид аст ки рафти даври ниҳоии озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст аз тарафи аъзои комиссия таҳти назорат қарор дошта, ҳамзамон ба хотири таъмини пурраи шаффофият, пешгирӣ аз ҳолатҳои баҳогузории ғайримеъёрӣ ва қонеъ гардонидани дархости иштирокчиён, ҷараёни даври ниҳоии озмун пурра ба навор гирифта мешавад. ҷои зикр аст ки ба даври ниҳоии озмун имсол 574 нафар довталаб аз вилояти Суғд, вилояти Хатлон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе роҳ ёфтанд. даври ниҳоии озмун то рӯзи 19 ноябр идома мекунад ва маросими ҷамъбастии он 23 ноябр дар назар дошта шудааст.